имрӯз ай бай. Оле аммо баъзе одамо ман наворҳоро дида будӣ ки вақте як каса меқапанд аблавада дар мошин бор мекунанд комментариёда ҳамин қадар ҳақоратҳо мекунанд. охир бояд ҳақорат намо мегирехтагиро кунанд. ин мардуми меқапидагиро не охи. чӣ дард дорӣ намеравӣ хизмат кунӣ? чӣ дард дорӣ? ту бояд мард бошӣ агар ҷиҳати агар номусу нанги миллию мисол ватанӣ дорӣ бояд бикунӣ. агар динӣ дошта бошӣ ба тақдири илоҳӣ такя кун. ҳамин гумони ман ҳамин аст ки вақте ки одам мегрезад маъноша меяд ки падаруш модаруш фарзандуш ҳамсояш вақте ба ӯ ниёз пайдо мекунад ки мара ёрдам ку ӯ дастёрӣ дароз намекунад. маънош ҳамияй. яъне ман ҳеҷ вақт барои шумо хизмат намекунам. хизмати ватан ин хизмати хонаи ман нест. бинин мақсад ин барои як шахсияти ман нест мисол. ё ман ӯро фақат барои нафъи худам истифода намебарам, балки барои он чизе ки аз мо олӣ мегӯянд ки ватан ягона моле ҳаст ки ягона меросе ҳаст ки тақсим намешавад. ин агар аз падари ман ҳозир молу мулк мона фарзандода агар тақсимш кунанд ҳақ дорум ки ҳамун моли мероси падар ма мефурӯшумш мехӯрумш касеро ҳадя метум. лекин ягона моле ҳаст ки ватан ки ин меросе ҳаст ки ира тақсим карда намешавад. ира ба касе ҳадя карда намешавад. ира фақат муҳофизата талаб мекунад. ира фақат мақсад нигоҳубина талаб мекунад. барои ҳамин мегӯянд ки барои пояндагии миллат ва давлат ду чиз бисёр муҳим будай. ду чиз беҳад муҳим буд. якум шадидан дӯст доштани ҳамун ватан. шадидан бояд дӯсташ бидорӣ. дуюм барои пояндагиш бояд хун будӣ. то агар ҳамин ду чиз мегӯянд нашавад мақсад аз пояндагии миллату давлат бояд мо ҳарф назанем.